Салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед, нафарҳое ки маро мешиносед, яъне ки канали юристиҷея пеш мебарам. Бародарони азизу гиромӣ қадр, агар ягон нафаред ки да ӯ канала мада подписчик бошӣ, ман хостам ки ба маълумоти шумо як хабари муҳима бирасонам. Барои нарушенияи правилаҳои YouTube канали юристиҷера тӯли як ҳафтаина блок кардагиам, видео партофта намешавад. Яъне канал видеош ҳастаи ҳозир омада мешавад, просто видео партофта намешавад, ё эфир карда намешавад, ё сообщества карда намешавад. тӯли як ҳафта бигем мо дар ӯ канал видео кардан наметонем ва мақсади гапи ман ҳамиае ки нафарое ки ҳар рӯз видеоро интизор буден, ҳар рӯз тамошо мекарден, хавотир нашед, иншааллоҳ ки як ҳафта баъд бо видеокунира сар мекунем ва дар хизмати шумо мешем ва бозӣ гузаронданам баҳс мекунем. ина бо як хабари хуши дигар барои шумо. Мабодое ки як ҳафта дар канали ма видео набаромад, ба ҳамин хотир бародарои азиз ягон татон хавотир нашен, патентҳо аннулировать карда мешаванд ва уведомление равон кардан бисёриҳо савол метиҳанд ки чӣ хел мебошад, чунки дар тағйиротҳои нав гуфта шидагӣ нестае ки салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Тамошобинони азизу гиромӣ қадр, як информатсияи бениҳоят муҳима ба маълумоти шумо мерасонам. Оиди ба охир расидани муҳлати трудовой договор ва уведомлид кардани ҳуҷҷатҳо. Бародарони азизу гиромӣ қадр, аввалан як чиза мехоҳам ба маълумоти шумо бирасонам. Агар мабодое ки як ҳафта дар канали ма видео набаромад, шумо хавотир нашед. Ба хотире ки ман чанд рӯз пеш видео карда будам ва гуфта будам ки кадоми дар канал ручной мақсад жалба рӯй кардай ва аллакай дуюм жалбаш омадай. YouTube правилаҳои худша дора, дар ҳолате ки каналда 2 ё 3 нарушения бишава, тӯли як ҳафта ё тӯли 10 рӯз канал блок мешава, видео партофта намешава. хоҳиш мекунам ҳамиҷаи видеоро пауза кунед ва хушрӯ ҳамаша бихонед. ба ҳамин хотир бародарои азиз ягон татон хавотир нашен ва чӣ хеле ки гуфта будам, дар канали дигарирам видео кардан мегирам, яъне ки Сомониён тиҷеям канали хидмат. خب یک خواهش دیگر اولا بعدا موضوع اساسی را شروع میکنیم. اگر مبادا که ویدیو برآمدن نگرفت در کانال، شما میتونین بلیط های کنکورس خریداری کردن بگیرین. یعنی که در کانال ما کنکورسی که رفته است، بگیم یک 3000 یا 3500 بلیط ها موندگی اند. آخری بلیط های برادرای عزیز، شما یک دستگیری دیگر کنین، بلیط ها را خریدن بگیرین. ما تیسر فینال هم میمونیم روز شب و میگذرونیم بازی را. مرحمت ویدیو بازی را تماشا کنین، بلیط هاتون را بخرید. ҳамагӣ 100 дона призай, 4 дона мошин, якта 012, якта Мерседес 211, якта Кемри 3 ва якта дига электромобил. имрӯз барои шумо аксия мекунам, ба 1000 рубл 10 дона билет бародаро, шансай даст натен, бидроин билетотона бихарен. яъне ки ин ҳамин номерое ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷон меброя, сумтам мепартой ва дар ҳамин номер WhatsApp ҳастай, бо да WhatsApp чек тарӯӣ мекунӣ, билетҳои аксия хати гирифтагӣ инам хеле ҷош да миёя. بدر و بخت بسنج بلیت بخر. خب موضوع اساسی امروزه را شروع میکنیم. اویدی اویداملینیا روان کردن با УМВД فدراسیای روسیه. برادران عزیز و گرامی قدر، چخیلی که میدونید طبق تغییرات های نو شروع کرده از 7 январи سال 2024 با تمام شهروندان خارجی که در روسیه کار و فعالیت میکنن حتمی کردن داشتن трудовой договор. یعنی که هر یک نفر که پتنت داره باید حتما трудовой договор هم داشته باشه و 2 ماه مهلت دادن برای تمام شهروندان خارجی که انا همین трудовой договорهای خودشون با МВД فدراسیای روسیه уведомление روان کنن و در حالتی که 2 ماه به آخر میرسه مهلت تمام کشید پتنت ها انولیروات کرده میشوند. کدام پتنت ها انولیروات میشوند؟ همون نفرهایی که در مدت همین 2 ماه پتنت و трудовой договор خودشون با МВД فدراسیای روسیه уведомление روان نکردن و نگفتنمونه که 2 ماه اگر حساب کنیم از 7 январ تا 7 март میباشد. 7 март آخران مهلت برای уведомление روان کردن میباشد و уведомление روان کردن بسیاری سوال میتونن که چه خیل میباشد. شما میتونید که با طریق سایت گосуслуги فدراسیای روسیه مقصد заявка روی کنین، امو الکترونی رام روان کردن میشود. یا اگر نفرهایی که الکترونی روان کردن نتونن، شما میتونید که انا مقصد برین با امو МВД فدراسیای روسیه трудовой договор و پتنت خودتون уведомлید کنین. در اینجا یک سوال دیگر با میون میآید که
агар нафарҳое ки часни кор мекунанд ва бо корхонаҳо шартнома кардан наметавонанд, яъне трудовой договор надоранд, кардан наметавонанд, ин нафарҳо чӣ кор мекунанд? бародарои азиз, ҳамин қадара бидонед ки шумо ҳар роҳеш боша ба фоидаи худтон ҷустуҷӯ кунед ва кори худтон ҳал кунед, чунки дар тағйиротҳои нав гуфта шидагӣ нестае ки нафарҳое ки дар ҳар куҷо кор мекунанд, мисол як рӯз дар бозор, як рӯз дар як ресторан, як рӯз дар як ҷои дигар, ин нафарҳо озод бошанд аз трудовой договор. Дар тағйироти нав гуфта шидагие ки ҳар нафаре ки патент дорад ҳатман трудовой договор бояд бикуна ва ба МВД ҳаминро равон бикунаву уведомлит куна. Як минуси аннулировать кардани патента барои шумо мегем ҳамие ки агар мабодои шумо дар ҳамин муҳлат успеҳ накунед ва патенти шуморо аннулировать кунанд, шумо ин қадар чиза бидонед ки то муддати 1 сол дига патент карда наметавонед. яъне ки 1 сол пас баъд аз сари нав шумо метавонед ҳуҷҷат пешниҳод бикунед ва аз сари нав патент бигиред. Хуб, тамошобинони азизу гироми қадр, ибад як ахбороти муҳим ки хостем ба маълумоти ҳамаи шумо бирасонем. Фаромӯш накунед, дар аввали видео хоҳише ки аз шумо кардам, дастгирӣ кардана фаромӯш накунед. ва бародарои азизу гироми қадр, агар ки мабодои канал ки маҳкам нашид, мақсад видео партофта бишавад, худо розӣ боша, мо контентҳои нав дорем ки мисол ҳар куҷои сафар мекунем, видеоблог мекунему, ғайри барномаҳо, видеоҳои интересни пешкаши шумо мегардонем. ва ҳазор раҳмати калон ҳамун одамеда ки мақсад жалба рӯй кардаи дар канал, яъне ки ручной рӯй кардаги, мо проверка кардем, доомадем почтаву дигар чизо. ира мақсад ютуб худаш қапидагӣ нестае ҳамун нарушениеро. бигам ягон нарушение наба дар у видео, ҳамун видеое ки ютуб гуфтесай нарушение доштак, у видеоро ман худам удалит кардагӣ будам давно ва касе гирифтае дар ҳамун видео жалба рӯй кардаи ютуб ана ҳамин чиза причина кардаги. хайр мақсадтон агар конкурс нагзарондани мо бошад, мо ин бозиро мегзаронем ва бозӣ гузаронданам бас мекунем. ина бо як хабари хуши дигар барои шумо. ҳазор раҳмати калон, то видеоҳои дигар.